салом алейкум дӯстони азиз, созе нағзен саломатиё хубай корвоншоис омадагем пояфзолои фасони туркӣ. Бозори корвон тарафи пажарка якм дарвоза духтаро чорум қатор рияди офисо. Инам чорум қатор вақти якм дарвозаи пажарка ворид гаштен дасти чап чорум қатор рияди офисо то охира биёен. Инам плаката мебинен диден Туркия корвоншоис. Беҳад пояфзолои хушрӯ бисёр доранд. Бовар кунед тамоми намуди эксклюзивни пояфзолора аз корвоншоис пайдо мекунед. Ира бинед охи чӣ қадar хушрӯае. Мана ҳама намудаш ҳастай. Занакодам ҳастай, духтаракодам ҳастай. Хулос моделакои беҳад фашон доранд. Моделои эксклюзив. Шлёпка дар корай, макасимка дар корай. Мана туфли, босоножка, чизе ки боша аз корвоншоис метавонед ки пайдо кунед. Коллексияи навшон омадагай борои идона, борои беҳад хушрӯ. Нигоҳ кунед охи, ҳар ҷода ин моделако нестай. Леки корвоншоиста шумо пайдо мекунед. Мана марамат нигоҳ кунед, интихоба як борак бинед, чӣ қадar зиёда. Мана ишаишта хушрӯ, ишаишта хушрӯ. Моделои беҳтарин доранд. Доставка доранд. Ина касоне ки имконияти омадан надоранд, марҳамат муроҷиат кунед. Дар равакак худшон шумода доставка мекунанд. Ина нигоҳ кунед. Спортивниям ҳастай. Диден кросовки хушрӯ, кетти, чизе боша ҳастай. Диден новинкои беҳтарин. Аксияи идона рафтестай духтарако қафо намонен шитоб кунед. Нигоҳ кунед корвоншоиста анами намуд шлёпкои 180 сомонаи эксклюзив. Нигоҳ кунед чӣ қадar хушрӯчаян. Ҳамаша барои ид 100 сомон кардагиам. Бовар мекунед. Ира бинед чӣ қадar необычни хушрӯчай. 100 сомоне моделошонда гап нестай. То 41 размеро ҳаст. Ира бинед модело чӣ қадar хушрӯ. Иша 18 фасона, иша 18 фасон. Мана марамат каседа дар корай. Диден ай ҳар якташ бо чантаи расветка ҳастай. Ина моделакора бинед охи амқа удобниан духтаро ба қувватиша бо намеген. 100 сомон. И ҳамаш барои идай тамошобино марамат метавонен биёен. Бозори корвон тарафи пажарка якм дарвоза дасти чап духтаро чорум қатор. Ам чорум қатор яди офисора то охира мебиёен. Корвоншоис плакатшон ҳастая. Туркия корвоншоис. Ба осонӣ пайдошон мекунен. Мана моделои беҳтарин бо нархи дастрас. Ино сифатшонда гарантия метиҳанд духтаро ки беҳтарин сифат доранд. Ин қисми поёна. Ина поён будагиҳоям ҳамаш 100 сомония духтаро нигоҳ кунед. Ира бинед моделакои беҳад хушрӯ доранд. 100 сомон. Ҳатман биёен. Омада наметонен рақамо ҳаст муроҷиат кунен. Доставка доранд. Духтарако дар хотир дорен аз сиёмамол ма мағозаи лайкира шумода тавсия дода будам. Лекин ино дар корвонам як мағозаи калон доранд бо номи корвоншоис. Марамат ҳамаи пояфзолошон беҳтарин сифатай. Мана новинкаошон омадай барои идона беҳад хушрӯ моделако. Ина бинен чӣ қадar хушрӯчаян. Ина ҳамаша метонен омада аз анами нуқтаи савдошон харидорӣ кунен. Касе имконияти сиёмамол рафтан надора, биёен бозори корвон тарафи пажарка якм дарвоза дасти чап чорум қатор духтаро ҳам чорум қатор яди офисора то охира биёенда. Ира бинен ҳам қаборакои хушрӯ бисёр овардаган эксклюзивам бовар мекунен духтарако ҳар ҷода ин модело нестай. Лекин шумо аз корвоншоис анаминора метонен пайдо кунед. Шлёпкачора фасониша диден ва ира бинен чӣ қадar хушрӯай дубайски. Мана каблукдору дигарошам мебиёя. Мана ҷудогона бо метонен скриншот кунен партоен мефаҳмонанд тона нархошона. Мана доставка доранд. Касе ки имконияти омадан надорад духтаро бинависен худшон шумода дар равакак доставка мекунанд. Бинен охи иша 18 хушрӯ, иша 18 хушрӯ. Ҳамаш моделои фасон. ҳамаш новинкаҳои 2025 духтарако. Мана марамат ина ин модело боша 80 сомон. Мана модел як борак моделои туфличакора босоножкаора бинен духтарако чӣ қадar хушрӯанд. иё дар дигар ҷо нестай. Лекин шумо аз корвоншоис ҳама намуча пайдо мекунед. Ира бинен охи чӣ қадar хушрӯае. Мана бори новинка духтарако моделои беҳад хушрӯи эксклюзив дар корвоншоис. Марамат биёен. Ира бинен қа хушрӯ иша 18 фасона, иша 18 хушрӯай. Нигоҳ кунед каблукора туфличора бинен кадом намуди каблук шумода дар корай аз корвоншоис пайдо мекунед. Вечерниям ҳастай ваёям ҳастай. Нигоҳ кунед строгиям ҳастай. Хулас ҳамаи моделош ҳастай дар корвоншоис. Бозори корвон даян тарафи пажарка якм дарвозада
марҳамат якм дарвоза медроянд духтаро дасти чап чорум қатор ряди офисода ира бинен охи туфлиёра арусако беҳтарин интихоб шумора интизорай мана марҳамат беҳад хушрӯчай ира бинен охи ишаишда дар ҳақиқат ҳам ишаишда хушрӯ ишаишда хушрӯ мана ира бинен аҷоиб кадамаша интихоб мекунен ина марҳамат рақамашон ҳаст бигирен скриншот кунен пурра шумода нархоша мефаҳмонанд баъд медонен духтаро вақте туфлиёи корвоншоица шумо харидорӣ мекунед анамхе упаковкачиҳои хушрӯе дора ки коробкаоша диден аҷоиб ягон кас дар туҳфаям барен ё ки арусако ина мегиранд ку барои шумоям бинен чӣ хел хушрӯчай удобный фасон беҳадам ва ира бинен дохилаш бо чӣ хел буда бо гулам туҳфае гулшам туҳфа беҳтарин иқдом дар корвоншоис бо қандаку дигар чизоям ҳаст шириниам метиантона марҳамат ҳам бори эксклюзив мегирен ки ҳеҷ ке надошта боша ҳам мисол беҳад хушрӯвай доставкашон бозори корвон тарафи пажарка якм дарвоза даян якм дарвозаи пажарка ворид мегарден дасти чап чорум қатор ряди офисо инам ряди офисора чорум қатор то охира биёен мана туркия корвоншоис навистагай ба осонӣ пайдошон мекунем медонам ки анамхе моделора мекофтен духтарако дубайский стил нигоҳ кунен як дурузада ҳамаи расветкош мебиёя ина корвоншоиста ҳозирашда и цветш ҳастай марҳамат метавонен дархост кунен дар равака шумода доставка мекунанд ё ки биёен бо биёен ай пеш биненда бора бинен духтарако бо ина хеле подарочни упаковка доранд диден аҷоиб хушрӯ коробочкаода метиантона марҳамат бозори корвон тарафи пажарка дасти чап чорум қатор ряди офисо то охира биёен плакати корвоншоис ҳастай туркия корвоншоис нигоҳ кунен ира бинен тигр мепурсанд бисёриё ҳазор намуд тигр аста иҷада ҳам бастаношкаш ҳам макасимкаш ҳам платформа хулас чизе ки дар кораитона аз корвоншоис меёбен ира биненен дар ҳақиқат ҳам интихобшон ку ассортиментшон беҳтарина ира бинен ишаишда фасонай сифатошда боша гарантия метиҳанд духтарако беҳтарин сифат доранд нархҳоям нархҳои хубай тамошо бино биёен ина бисёриё анамхел платформао мекуванд духтаро нигоҳ кунен олами платформае ҳазор намуд платформа ҳастай дар корвоншоис марҳамат нигоҳ кунен да чӣ хел хушрӯчаанд ишаишда фасон борои корвоншоис бори туркию гуанҷоая беҳад интихобшон васеъ мана нигоҳ кунен моделакҳои тигра бинен чӣ хел хушрӯвай ҳамаш бо ҳар як моделаш расветка дора мағозаи лайкра навор гирифта будам ку даётон боша аз сиёмамол марҳамат и дигар мағозашонай дар корвон дар бозори корвон марҳамат биёед духтаро беҳтарин сифато беҳтарин интихоб дар анами нуқтаи савдо шумора интизорай ва и каблука кура бинен и шлёпка кура бинен охи хушрӯванд мана ҳар ҷода и моделако нестанд духтаро лекин корвоншоиста ҳастай биёед бозори корвон тарафи пажарка якм дарвоза даянд мана биёен якм дарвоза ки ворид гаштен дасти чап чорум қатор ряди офисо марҳамат корвоншоис плакатшон ҳастай ҳами чорум қатор ряди офисоро то охира биёен ба осонӣ пайдошон мекунен дидастен моделора беҳад моделакошон хушрӯвай ҳар ҷода ино нестанд духтарако нигоҳ кунен инами бренди систер стар 350 сомон кам нестай ҳозир дар корвоншоис аксия рафтастай аксия идона 150 сомон кардагианд духтаро янамуд хушрӯванд намиёяна ина марҳамат беҳад интихобшон васеъ ё 620 нигоҳ кунен чӣ хел хушрӯвай борошон марҳамат биёен борои эксклюзив борои фасон дар корвоншоис мағозаи лайкра навор гирифта будам ай сиёмамол анами корвоншоис мағозаи дигаршонай дар бозори корвон марҳамат биёен ҳамаи чӣ доранд беҳад хушрӯвай пояфзолошон арзонай дастрасай эксклюзивай духтаро аз арзони арзон сар шида бо то аму қиматҳо ҳастай чӣ намуде дар кораитона эксклюзив биёен бозори корвон тарафи пажарка якм дарвоза дасти чап чорум қатор ряди офисо то охира биёен амирияда духтарако плакатшон ҳастай корвоншоис туркия ба осонӣ пайдошон мекунен тамошобинони азиз бо хоҳиши зиёди шумо боз ҳам лайки китс омадагием духтарако борои навинка овардагиам борои идона марҳамат биёен бозори корвон тарафи пажарка якм дарвоза дасти чап чорум қатор амирияди офисора то охира мебиёен плакати
корвоншоисай Туркия ина мегарден бари корвоншоиста лайки китса ба осонӣ меёбен. Марамат ҳамқа хушрӯай борошон нигоҳ кунен. Духтарона писарона ҳама намуди моделҳои пойафзол омадагиай мана бинен чӣ хел хушрӯай. Аз малютка сар карда то подростковира шумо метавонед ки аз лайки китс омада пойафзол харидорӣ кунен. Мана бинен охи чӣ хел хушрӯчаи борошон. Мана беҳтарин интихоб дар лайки китс. Рақамашон ҳаст барои маълумоти бештар марамат муроҷиат кунен. Духтарако нигоҳ кунен корейский стил ҳамқа бисёр омадай дар лайки китс аҷоибот нигоҳ кунен. Ино 90 сомон аксия рафтестай барои ид. Ана инош боша 100 сомон а? Ина модел 100 сомон. Мана қисма бинен чӣ хел хушрӯане. Мана иё чанд пулан? 70 сомон. Ино бо 70 сомон марамат беҳад бисёрай хушрӯай бо як шабинен охи вай ира бинен чӣ хел пасончаяе. Мана лайки китс да тамоми намуди пойафзола пайдо мекунен. Ози ин наворда ман духтаронаша нишон метам. Навори дигар да бо писароношам нишон метем. Духтарако биёен бовар кунен ина садигравак бинен охи чӣ хел пасончаян. Нархошам нархои беҳтарину дастрас. Бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза даян дасти чап чорум қатор риади офисо баъд аз мағозаи Корвон шоис плакатчон ҳастаем чорум қатора то охира биёен меёбен шуна ина нигоҳ кунен аз ами малютка сар карда то охари подростковира размер ҳастай. Мана и туфличаакошон чандан? Ино чандан ка хушрӯ? 120. Ина ира бинен и чандай? Хушрӯаям 220 сомон. Ана инако нигоҳ кунен замшави фасон 120 сомон. Хулас беҳтарин ва ира бинен ба санашкои гучи омадай диден аҷоибот дар ҳақиқат ҳам хушрӯай бовар кунен духтарако пойафзолошон да гап нестай. Ози бо як модели дигарша нишон метем. Мана модела бинен духтаро ана модел мана модел диден чӣ хел хушрӯчай. Мана ёша бо бинен фасони бадай бовар кунен пойафзолошон да гап нест. Акция кати ози магазина ки нав кушодагиан даётон боша кушодашавишда омадаги бидем ку духтаро ҳамаша дар ид арзон кардагиан биёен. Омада наметонен ина марамат тамошо кунен интихоб кунен дарава как шумода доставка мекунам. сезони анамхе ба санушкиҳои фасон омад. Духтарако марамат барои фарзандотон метавонен омада аз лайки китс сифати беҳтарина бо нархи дастрас харидорӣ кунен. Оз иҷада модел бисёр омадагиай ҳамаша нишон метем. Марамат ира бинен охи чӣ хел хушрӯчае. Мана марҳамат писарона кадом намудаш дар курай метонен омада аз лайки китс харидорӣ кунен. Чанд пулиян ино нархошон? 80 сомон фасони шадиден сифатшда гап нест духтаро бовар кунен роҳат мекуна кӯдактон. Бозори Корвон тарафи пажарка чорум якм дарвоза чорум қатор дасти чап чорум қатор то охира мебиёен риади офисо то охира биёен плакати Корвон шоисай мегарден баъди Корвон шоис лайки китса пайдо мекунен. духтаро омада наметонен бинависен доставкатон мекунам. ина хеле летни кросовкиҳоям омадагиай модел бисёр омадагиай ҳамқа бисёр омадагиай. духтаро нигоҳ кунен охи чӣ хел хушрӯчаяд. ина барои ид ҳози бо акса рафтестай бисёрша беҳтарин нархо кати пешниҳод кардагиан. бинен қа фасончаяк. мана изиёи фасон омадай диден изичоо да гап нест сабука канам қа ба қуввате ҳастан ки бовар кунен кӯдакотон давида бозӣ мекунанд. никати беҳтарин моделако.